Atoqi TV guftani kanala. Oleyam gnad. Repanate azob sho. Dilrabosho, ты гарани бад гзаронди, фаҳмиди? Lonely. Maya video mebonam 5 sol peshi khitabi. Go'y muborak. Iniga muxlisi shona. Ассалому алейкум, асалчо, хуш омадед ба канали Рэп Портал. Боз ба шумо ман ҷонон ҳастам ва боз ҳамун рэп нюсҳои интересни. Наконец-то ҳами барномаам обод меша. Табобат аз ҳама намуди бемориҳо бо сиёдонаи алҳадая дар шакли равған ва капсула. Омега-3 равғани моҳӣ барои бемориҳои дил, хирашавии чашм, фаромӯшхотирӣ, барои бемориҳои геморрой ва барои бемориҳои кирми бадан. Агар духтаро бо шумо гап назанад, шумо метавонед аз духиҳои софсавдо ки бо феромонанд истифода баред. Доруҳо барои сафедшавии пӯсти бадан, ё ин ки қадатон паст асту мехоҳед қадди худро баланд кунед, ё ин ки шумо риш надореду мехоҳед риш бароред, ё ин ки шумо мӯи сар надоред мехоҳед мӯи сар бароред. Агар шумо хароб бошед, мехоҳед фарбе шавед, пас метавонед аз протеин ва генерҳои софсавдо истифода баред. Суроғаи магазинҳо барои харидорӣ кардан дар шаҳри Москва метро Автозаводская ва дар шаҳри Санкт-Петербург метро Сенная площадь. Ё ин ки шумо метавонед аз рақамҳои рӯи экран буда истифода баред. Доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург аз 1 то 3 соат, барои дигар шаҳрҳо бошад доставка то 3 рӯз мебошад. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. Барномаро ай асалчаи шахси худам аз Махач сар мекунем ва лекин дар главный роль Махач нест. Короче, гап чапчи хеле шид. Фрейд недавно да зодрӯзи Махач як трек посвящать када буд ки Махач зодрӯз муборак гуфта ва ҳаму трека буда Шон МС посвящать кадай. Фрейд слишком одами хитрый будай. Ва лекин Махача и чизо ба ғазаби овардан. Махач быковать кад сини Фрейд ки абача читари кади ти я трека гирифти и сурои кади у сурои кади ки Фрейдам ҷошда ҳамаи чира ҷобаҷо кард. Фрейд фаҳмонд ки и трека ма барои додари раднӯи худам нависта будам. Махаҷон фикр накард ки шахси барои та ва агар ягон дӯсти ман зодрӯз дошта боша, ма и трека просто ҷои номша алиш мекунам ва ба ҳамаи одамои зодрӯздор равон мекунам. Махаҷон зиқ наша, ма худам барои ти трек менависам. Гӯш ки раднои ма ура якум бор дар бораи додари раднои худам нависондагӣ будам. Шон МС кай ки мега ки ман репа бас кардам, ҳаму чени ҳама соҳиби нон мешавад. Яъне ҳам худаш хайпа меқапа, ҳам ҳамаи реперои гирду атроф дис мезананд. Эти я бор бас кади бас будагис бас кардан гуфта. Фрейд ҳам ақиб намондан. Фрейд дис зада Шон МС, то што Шон МС репа бас кардастай. Чума кичи гап чап меша, дальше дисора интизор меше. Навбати маши дарта гуфтан бас, репанате азоб шо. Махач. Россия рафта, забони тоҷикиро фаромӯш кадай. Трек ба забони русия аз Махач. ҳамамон орзуи обратно кӯдакшавиро дорем. Мумкин ки бисёриётон хатогиётонро мехоҳед ислоҳ кунед, мумкин ки бисёриётон просто хотиравии зур доред. Аммо Рейкл гуфт ки ҳеҷ вақт фикри обратно кӯдакшавиша кардан намехоҳад ва намехоҳад ки обратно вақта гардонад. Худо медонад чӣ гап шид, не ки Рейкл хатабойнате. Ҳамин як акаи шаҳбози мара ягон татон чашми дидан накардем. Капец вообще. Бо Шам сторис кадае ки акаи Шон илтимос айре бура ки тестар рэпи тоҷик пеш бирава. Да, ты прав. И так ҳамаи номинатсиёро акаи Шон МС гирифтастанд. Лекин чӣ бо бечора ака сир мекунед? Ӯ қадар армия дора. Ва акаи Шон МС-рам хаб накардан, гуфтанд зиқ нашавед, ман скоро мерам. Честно сказать, акаи шабос, ягон ҷо наравен бар қасди дӯсту душмано. О қаре намонда асалчо дидена, я минут нагзашта гуфтум ку интизор шавед дисора да Шон МС. Марҳамат. Шам МС да Шон МС дис задай. Ина худаш уже автоматически рэп шид. Дальше уз нигоҳ мекунем то охири барномаро чанда диси дига шид. Мало того, что айрэп сур кард, мало того, что дис зад, так ещё и ба зодрӯз табрикат. Шам МС, ты мощь, брат. Ля ты крыса. Салом алейкум ба ҳама тамошобинон. Имрӯз яке аз легендаи рэпи тоҷик, живая легенда Шон МС зодрӯз дора.
Бата акаҷон ай ҳама таманиётҳои беҳтарин орзумандам. Баъд як хоҳиш ки реп тестар бира, реп камтарак пеш рава. Илтимос. Да ёдтон я девочка пайдо шуда буд. Да ҳама духтаро ва бачаҳо ва именно да ибош вызов додеста буд ки батл бурая. Сабрина буд номаш. Короче, ҳаму ибош бо урӯзако пайдо шуда. Бо чӣ мега? Мара дилм да YouTube месӯза ки ҳама коронавирус шидааст. Ҳамара касалишон қапида. Ва бо чӣ мега? Инама шонам, ма ягон ҷо намерам, дафшин хаб кне. Может быть, акай Шабоз худаш айтани худаш гап мезана. Ибош? Нури КМС ба фикри акай операторумон як трекчаи ба маза хонда маҳкул шида иҷа якчанд каса. бо тавассути ҳамиёни мобилии Салампе шумо метавонед ба Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Озарбойҷон бефоиз пул равон кунед. Барои ин Саламперо аз App Store ё ин ки Play Market ба телефонатон насб мекунед ва тугмачаи переводро зер карда маблағи лозимаро менависед. Салампе ба шумо қурби асъори баландро пешниҳод мекунад. Баъдан ному насаби қабулкунандаро ва корташро насб мекунед. Баъд аз он дар саҳифаи дигар ҳамаи маълумоти шиносномаи худро ва ҷои истиқомататонро насб мекунед. Ин як бор карда мешавад. Агар ки ҳамаи маълумоти пуркатаатон дуруст бошад, пас шумо метавонед ба саҳифаи дигар гузашта ва маълумотҳои корти худро насб кунед. Пас аз он шумо метавонед ба номи лозима ё ин ки ба корти лозима пулро равон кунед. Маълумотҳое ки як бор дохил мекунед дар Салампе нигоҳ дошта мешавад ва барои бори дуввум маълумот пур кардан лозим нест. Салампе аввалин ҳамёни мобилии ҳалол мебошад барои интиқоли пул ки фоиз намегираду шумо гунаҳгор намешавед. Барои ҳамёни Саламперо дастрас кардан аз ссилкаи комментария будагӣ метавонед истифода баред. Як диз ай тарафи ҳамин бародар. И диз да ки боша? Ва и худаш ки боша? Дар ҳар як расмот дило дупора, ӯ рафту ғамот шидан дупора. Хитон тамошо мекунед, хил мекунед. Да чиво бисёр одам акай Шаҳбоза ба зодрӯз табрик кард ки уже Instagram историёшона блок кардестай. Акай Шаҳбоз гуфтанд ки ирӯз 17 январ ҳоли 9 соат 12 уже ин қадар мара мухлисо табрик кардестанд ки ма якм бора дар хели ҳолатам ва Instagram историёи мара уже блок кардестай. Акай Шаҳбоз 150 история зиёд карда мумкин нест бо зодрӯзҳои гузаштагӣ. Ба ғайр аз зодрӯз қайдгирӣ ҳам меган ку любой секрети тира дӯсти наздикат фош мекуна. Марио дар бораи ту гап задестам. Оказывается, ҳама табрик кадаста акайшонем сира ва Марио чико кадай? Як столика да тоҷикон медиа гирифтай. Тортик мондай. Як кори безеб кадай то, што акай Шаҳбоза сину сол шада ёдуш овардай ва душами си овардай. Мондай. Майли иш ҳамаш. Ма барои шумо як сюрприз гуфтай Марио ва дар компютер овозои як духтарака монд ки ӯ духтарак чизе да акай Шаҳбоз гуфт ки акай Шаҳбоз гуфтан илтимос камерара бикшен овозош наёя. Ма бояд бифаҳмам ӯ духтарак чӣ гуфт. Сарште накард. Бикш камера. Сарште накард. Бикш камера. Ҳола ҳол гӯш кунед. Халовский ҳамшонем сира табрик кард ва гуфт ки молодец шон. Танҳо ту метонӣ дар 30 солагит репа бас кардан, валекин пешравии реп будам. Шонем си дина зодрӯз дошта, дар рӯзи зодрӯзаш репа бас кадай молодец шон, ту фақат метонӣ хали део када гап нест. ҳолиам гнат мефорад брат. Да гӯшат бозӣ дора брат, гнат. Бисёри блогерои мода между прочим туғри мегира. Хафа нашави Насалчо. Ҳолиам гнат, да гӯшат бозӣ дора брат. Короче, ма ай барномаи дигар бояд румол кунам. Ва ҳозир агар ягон чӣ медоштум, обязательно мепечондум да салом. Гап да чӣ рафтестай? Якта скрытное видеои Усмон биромад. Усмон дая тепа да видео истодагиай қати хар ва синҷураш мега ки камера нака бача янгата хонагиёш мебина одамои серьёзная гап мешнава акаош бина агар ба мегарда мега ки духтарои ҳозирара аз мардҳо фарқият карда намешавад барои он ки духтаро румол надоранд. Ба бо ҷанг мекуна хараки паданавад румоли тиканӣ. Всё тамом, ма ай барномаи дигар бояд румол кунам.
ва боз як навигари дигар аз тарафи Усмон. Усмон як треки нав хондан бо номи ғазал. Дзюба кадоми ҳастай ё ва кадоми нестай? Ники чақчақҳои соз мекадай. Ҳамин қари ки я минус дора. Ягон ники соз тарак наёфт. Короче, дзюба сини шахир мега ки ты ба ит рекорд душманора тика пика мекунӣ. Ва сини лонли гуфт ки лонли але 5 сол пеш ки будиву имрӯз ки шудӣ. Ва як видео нишон дод ки я бачаи рус да дасташ худо медонад чӣ ана мита пиёнака кайф шикестай. Чӣ гуфтани бошад да лонли? Ва рекорд тика пика ки лонли ма я видео мебонам 5 сол пеши хитаби. Не зря мадыгона мардым да бовар намекунам. Дӯстӣ реально набудай. Дзюбам доказать кард. Недавно да прямой эфир Дзюба ва Шаман чах-чах мекунанд ва Дзюба дар бораи ҳолати худаш нақл мекунад ки 2 рӯз мазаш набудай. Хча безеб ҳис мекардай. Баъд яке фаҳмидай ки каса давлениеш задай. Ки Шаман чун дӯсти беҳтарин гуфт ки ха мемори мара бургӯй матра поликлиника мебурдум. Ки Дзюбарам гирифт резко рои ростша гап зад то что ты мара поликлиника не. Ты мара я ҷой мебари ки ма тестар бумурам. Рост мегам между прочим. Вообще умуман ҳозир вообще мно пацан гуфта буд ку да ҳаёт айкентои неправильный тарсидан дар кор. Китти давлени қабдем ман алло қарибам раме. Нагуфти поликлиника мебурдум. Русият агар ты медони ки ҷо мебарем ягон ҷой мебарем ки тез бимрам. Короче ма фаҳмидам чӣ хеле бояд худта машҳур кунӣ ё дис бихонӣ ё ин ки вена зада туй муборак гӯӣ. Короче асалчо араб як репи ҳақ хондай ва ба фикрам ки да кадоми дис будай. Хахтон бо гӯш кунем бо бигем фикротона да комментарий. Анами кора ма реально поддерживать мекунам. Анами гапора ма реально аз таҳти дил мақсад поддержка кардастам. Анами фикри хуб. Мастер Сура гуфт ки ягона ҳамин шахсае ки ишқи мода сазоворай, арзандай. Ин модар аст ва барои модар як треки мощно хондак. Давайте ҳама каса ин бачаки хуба дастгирӣ мекунем. Карлион аввал ишқу ошиқӣ дар лаби дарёҳо, баъд бо ошиқӣ, баъд яки кайф. Чӣ ка кардем? Карлион як треки нав хонд ба номи кайф. Хе логично фикр кунед чӣ гап шида бошам? Дур намерем. Рафаэл Гулов да треки Карлион роҳат кистай. Да треки кайф шикистай. Ана мита хондеста бода куҷо хондеста дар номи баландие бача чӯ кади? Макс ба умеди дис дашон эмси на ҳамҷо ҷар нашай бо шармандат бибрӯе братан. Майли у ҷараш ҳоли бо ҳичи набудай ма ҳоли ишани в курси будам. Я вақт мебинем андеграунд айнамон боло зурӣ мекунӣ бачаи баланди чумчо мехонӣ я вақти дига страдат дори барои арӯза бача Макс ту чӣ кукади? Я сра бо қапохи тинҷе? Ба фикрам зуруш меоя вале ки нафаҳмидестай. Короче худаш медонам. Дазл як дис хондестай против нигеро. Молодец. Суханат гул, никат гул. Шер паланг. Дасини нигеро быкавац кадастай ки чӣ ба шумо айпишти ғамзадаҳо хайб қапидестен. Бас кунен дизайнера дашон эмси. Ай ҷат рост мегане ки акай шабуза ма ғамзада ҳис намекунам. Да. Ана нигеро қапидентон. Айноми шон одамое ки дашон дис задестиян шумо мегирен бо уора кичи понте мекунен нигерски дис бо бахтона тайёр мекунен айноми ғамзадо бақапен хайпа бо яҷо наштен бо наген ки ғамзада тари ғамзадо тари такшто хайпото напишти ғамзадо фаҳмдисен
Нигеру. Ну, факт. Хапутон напишти Гамзадо. Короче, номи барномара Rap News не. Dis News мондан дар кор. Шерпаланг майли. Туда я ном зиёти кадесте бо майли ҳамун ном там Шерпаланг диномай. Бо ин имҷада Шерпаланг AK Мавер будай. Ма тавоштой се этажа чид номуд братам бо хитам. Да нигеро дис задестику. Майлаш инаш бо як саҳначаи дигар тайёр кардай Шерпаланг AK Мавер. Как будто як ғариб шонем сира қапидай ду шапалоқ задай гуфтай ай рэп нарао. Мешид бу бешапалоқ агар ки ту ҳурмат кардаста боши одама. Майли бер хапяк се одам. Бача, шоне сиш? Чигамора то хаунда мо ғарибе чиба мухлис тем чиба ти хали мекне? Чиба хали мекне? Чиба ки тариодан мо мухлисот мо ғарибе тумора то хаунда ди санди. Бакшош. Да-да-да-дам! Чи ахбора асал чи навигария ни за что дар ҳаёттон намефаҳмед. Да-да-да-дам! Чанд қабот дис набуд, ҳа? Ҷокер як клипчаи тенҷ бировардестай ва и дис да ғамзадаҳоай. Бас, бача, бас! Кока можно за дис задан? Батик. Дадалер шо обращение карт. Дили рабошо ту бисёри бад гузарондести. Анакы тамошока. Матра чи хеле мекунем қыл, блядь. Майлаш ҳама. Батик, насколько ма медонам, тырам ғамзадаи. Ту набояд тари гап чап кунӣ. Дилрабошо, ты гарани бад гузаронди, фаҳмидӣ? Хеле бисёр лаззат кардӣ, аки ты тамошока матра чико мекунам. Қыл била. Далершо, додарҷон, ма айти хеле вообще боварӣ надоштам. Ман рости гапари не в курсиям, ай рӯи сценарий хондестам, не это что такое? Далершо, рост ки мо яз надорем ва мо ай чизе бехабарем? Срочно надо до Инстаграма бинависа, бачади так нельзя. Что происходит? Иди нафақат. Lonely Майли бисёри чизотра чапароста. Ты соати ойдирам чапароста кардӣ. Короче, далершо ай Lonely мепурса, братан, соат чандаe? Соат 1:59 ҳай. Lonely ужин кадеста ва мегарда мега соат 81 шавай. Ак хтаранги оно чи буд барои ки шавай гуфта хта квай кадани буди, тема кадани буди. Намешаварция. Kaç saat çabuk tağa? 81 şam. Bakın. Yani öyle iskese ki daha saat. Bak, no xatsan saat daha bud xiyol hafta. Далершо имрӯза ситора ту будаи. Чӣ гапай? Дабатлот хай рақс мекади, ҳайрон мешидем, ай куҷоят гирифтасти бо и чӣ гапай? Акаса ту полставка да клуб рақоса кор мекадай? Срочно мада даъватномаро ик, братан. Ман бояд ин чизро бинам. Наконец-то не дис. Честь Кати Бастер як треки аҷоиб ровардестанд ва насиб иншолло ба наздикӣ да гӯшои шумо ин трек садо медиҳад. Акрабак? Чӯ кадӣ? Списоки спиртной алкогольный напиткора под рифма хондестӣ. Как рэп. Ты случайно бармен нашида боши, Шикорчиҷон? Кальян бар, кальян, коньяк, химикат, туристол, прибат. Шикорчи дар канали Touch проект дар барномаи Мухак иштирок карда дар чанд саволҳо ҷавоб дод ки соли чанд рэпа сар кард ва чӣ тавр аз кадом вазбиниҳо гузашта дар хезеч ин хали ҷо гирифт. Шикорчиҷон асалча, хафа нашавӣ бо аю шӯхиём, мақсад одамо намедонанд ки мо дӯстем. Ман медонам ки шумо хафа намешавед. Номи хезерам агар нанависем нагирем, иам ҷои нодурустиш нест, да, мақсад? Мумкин ай телефон бихонам. Ман аз мебинам ки дар батлорам ай телефон хонда. Асалча, короче, гӯш кунед. Атри ту мара кушт Мадонна, вахшиву девона, ту ранги беладоннаи. Ҷанаги майли. Оз гӯш кунед. МК вакил бурдум. Як треки ништак хондан ки ҳамара ба рақс медироварда. Братан, ями охирон илтимос ягон осонтар бимон никта.
да васите капки масите мекершам да қошви даст ба дастите дила васите Ралик ва Райдер як треки андеграунд хондан ва Ралик оиди ҳамун трек ва инчунин дӯстӣ нақл кард ки Райдер ҳамсояи наздик ва дӯсти наздикашон дар клуб аст ва бо ин андеграунд Ралик худша да ҳамин соҳа да ҳамин тарзи хондан ранги ки санҷид майли мо умедворем ки мақсад мо умедвор не мо боварӣ дорем ки ин трек зури баъд омад барое ки ҳарду шумо шахсияти бақувватен ва лекин Ралик чӣ гапчапа гирду атрофи шумо да бечора я рафтим омади чӣ ба ин қадар проблема шудеста короче гӯш кунед асал чӣ гап шуда короче батли мби қати Ралик да ётон ая да ётон боша ҳамуҷада мақсад Ралик как бы буридай ва иҷода спор рафтеста Сунат Шарипов мега ки ман норозиам аз голос додани судяҳо ва лекин Ралик фаҳмондестай то што чӣ бояд ту норозӣ ту интихоби худат рӯ гардондасти яъне ки судяра ту кати Сунат Шарипов кати МБ интихоб кардиян ва акнун Сунат Шарипов против интихоби худаш рафтестай короче ҳам хали оз байни Ралику Сунат Шарипов ҳам хали спор рафтестай Ралик гуфтестай то што мада фарқият надорад ки ва чӣ главное ки ай фикри худтон нагарден ай интихобҳои худатон нагарден хай худоҷон ба хайр бошад хай ҳар якат фикр ки ҳар мақсад Ралик ту фикр кун ки ту буриди Эмибиҷон Амирҷон ту дӯсти наздики ман ҳастӣ барои ман ту буриди Райдер фит карген меброя розои наздик ва Лиро Слим Абада ин се шахсие ки хитон вибр карден судиёро ХДТ МБ Став ҳам норозигии худша оиди фикри Сунат Шарипов баён карда мефаҳмонад ва доказат мекунад ки то што доварора худтон интихоб карда буден худтон как организатор наметонен фикрои худатонро аввал организовать карда ва хушрӯ мақсад ҳамун фикротона расонен ба одамо ба мардум ва бисёри между прочим нафарҳо бо гапҳои Став розӣ ҳастанд ва аз фикри ва гапҳои Сунат Шарипов норозӣ ҳастанд умедворем ки тезтар ин конфликтон ҳал мешавад организатора как крутой организатори мои решение доваро розӣ нестам барое ки абсолютно розӣ нестам 99% одамо гуфтанд ки Ралик бурид ва боз як хабари навигарӣ ки чанд қад шуд ин хабарҳо наомада буданд Рейслай ҳам дист задестай як қарсак чанд қад шуд надида будем хали гапчапа Ана Айзек вақте ки бачаи калон мешавад как раз то ученире ма пулума ҷамъ мекунам ва қасри мара проектша бачаҷони ту месозам тағаги када арзонтар наверно умедворем ки бачаҷонот тани сиҳат ба қувват болупари падараш шуда хела одами машҳури одами уважаем мешавад иншоалло дар оянда давайте ҳама каса дуо мекунем ки ҳамаи мо ҳамин рӯзҳои ширинро бубинем короче айда биромадам мебинем беҷан идея кадай бечавам беҷан ти бачам ягон инженер мешавад чӣ мешавад бисёр шидиам ҳамин реперо ёш букиям бо як треки аҷоиб аз тарафи Эмре ва Садр ханда махид кардан у новости да чӣ хеле не этот буд не от души буд короче гӯш кунем одам як бор хато куна як бор хатогӣ мешавад одам ду бор хато куна ду бор хатогӣ мешавад одам сеюм бор хато куна чӣ мешавад сеюм бор хатогӣ мешавад Фавик ты молодец арифметикада зур гузашта буди синфи якида агар одамизод як бор хато кард бо як бор дига хато куна ду бор хато мешавад бо хато куна се бор ма ай ту ай аввал боварӣ минами ай замин то осмон буд ва ҳоли ту ягон бор боварии мара шахсан ай мара ягон бор худоро шукр ки подводид накардӣ ва ман умедворам ки ту ай ида баландиҳои зиёдтарака ай худ мекунӣ Фавик так держать молодец ту метонӣ треки нав
оби дидата тоза кун ама шайби майн росига ана митари треко ростига мада махкула ман пурра гӯш накардам неки немиқире ки шумо озо нигоҳ мекунен ко ана мура ман уже тамошо кардам ва мада реально форид бахик ва леон треки бала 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 бол буровардан ҳатман ман анами треки шуморо бахикҷон гӯш мекунам гап ёқ братан гап ёқ fast flow speed limit девона кати кадоми батл дори чи бало звон такрт накни а бачая нафас каш наконец-то дар бораи доди худо туи тари ту тари ты гандаи ты намешидани неву якта гапи хуба мегуфтиян макс 98 розигии худро дар доди худо баён карда гуфт ки ана ҳамин формат ранги мизи рэп давом де пешравии зур наконец-то як хоҳиш аз тарафи худам бечора акай доди худоро иқа баск нешум дидана бача иқа одама дастгирӣ кардиста гуҷӯи надоре доди худо менависи доди худо ту шайтони доди худо ту евреи дигаву дига бача иқадар одами хуба хай мара бигин майлаш мне та пофигу хай мара и так мегам салом алейкум акай доди худо якм бораи барномата то охира тамошо кардастам ҳамиям мизире бид 2 соат бид жилет намекунам умуман ки тамошош кардам 2 соата бениҳоят барномаи хуба ҳамира давом теака бурдбориё братан шарт неста кидатит кунам ғамота ба трек бирори икент мона кадоми кидат када амна мита ғамоша ба ини минусовка бировардеста ки бас ана ира ба гуфти оператори мо трек меган ҳатман тамошо кунед бобои боз треки бамазза тайёр кард барои фақиро фақиро туи муборак сартарошонай туи муборак и нигер мухлиси шонай дана миҷаш дили сир задаге да байну шонем си навистаге туғрияй нашуд талантҳои кулоб гап мезанем талантҳои кулобам хела пешравӣ кардастанд на танҳо дар душанбе ва дигар минтақаҳо ва дар клуб ҳам байни одамои бисёр дар блокнот нидрачи ё рэп ё масҷид клаус откуда такой рифмоплёт братан рӯз то рӯз фақат удивить кардастай клаус ба пеш бародарои бадахшонимон як треки мощни тайёр кардастан анамита дига товуш битен клубный вариант мегаполис мегаполисия одами чанд қа пеш чанд қа буд ай рэп рафта буд баргашт ва мега гапои мушни мега марсик короче марсикам арӯз доштай изоби кашана бача ғамзадаҳо ҳамирам арӯз дошта шумо не короче арӯзша нишон дод ва гуфт ки номаш селена ҷоли будай созай фантазиёт братан ноёма арӯз наёфтам ина мияй селена ҷоли анҷелина гомес проснись ержан очнись марсик тогда голливуд нести случайно чё кади қати звездои голливуд дига сар кор сузихтам бахтам родноёмо ина инҷа клип сиёнка омаде медони кира дидем ина леонардо ди джекси джанс шварси дженс хетхам марсик маводик ва чарсик як песенкаи зур хондастан абача ягон номи соз бимона чи гапама икота нас запарила гуфтаги бори рафтем хай между прочим бисёриҳо борона нағз мебинам барои чӣ дар мошинча шиктагӣ лиричный трек рафтестай ама мита дига фантазия
Неки ма шум мебинам борона. Хай, короче, марҳамат. По тему к борону. Ба фикрим агар ман фикри рэпер шидан кунам, ма ранги бисёриё аз дис Дашон МС сар мекунам. Барои чӣ? Марҳамат, риверам Дашон МС дис задай. Акай Шаҳбоз хела оилаҳора хурондестен. Шнапс кадом кудака насиҳат дора. Оқибати кудак ба хайр боша, потому что ман медонам бачаҳои хезе гап да будроян чӣ тари гап мезананд. Я чӣ фаҳмидам? Шукадестай ростай. Гуфтан ахмақам бахчам мехостай. Ана митакада. Абдуразикам раққос будай ва я чӣ хушрӯ кудака рақс мекуна. Ёд бигирен. Рақсои паданалацкитона успартофта Абдуразик скикнен. Шнапс бачаҳои Токи ТВ-ра ба фикрам насиҳат кардаста буд. Барои чӣ? Барои он ки Шнапс гуфт ки аз Токи ТВ дар моҳи феврал 10 рӯзи Шнапс клип интизорай ва не просто клип, а мехоҳад ки Токи ТВ расходошо ба гардан бигира, расходои клипа. Клипа полностью тайёр кунам, хали конфеточка када 10 рӯзаш кати бантик падарка кунам ва ранги акай доди худо гнат накунам. Ҳичи гуфта наметавонам акай Шнапса. Токи ТВ гуфтани канала во клип гуфтагиян. Фаҳмиди бирасоншон. Асалчо ин буд барномаи имрӯзаи мо. Ман умедвор ҳастам ки шумо ҳолиам бо ман ҳастед. Хейтеро, вақте ки ягон комментарий навистаниян, оиди ман не, оиди барнома комментарий нависен. Ман шуморо дӯст медорам, ҳатман дастгирӣ кунед, ба канали Rap Portal обуна шавед ва бо мо монед. Ман бошам, ҳаракат мекунам ин дафъаш дар барномаҳо камтар номи Шон МС ва диса бигирам. Асалчо, як чизро фаромӯш кардем. Кадометон мехоҳед ки 20 сомон дар номеротон кор кунед, дар рақамҳои зери видео буда дар телеграмаш бинависед ва ай ҳаво пул кор кунед. Асалчо, хайр, то боздид. Ман шуморо дӯст медорам.